барои гирифтор кардани муштариён ба бемориҳои сироятӣ, вич, спид ва ҳепатит дар дандонпизишкиву кошонаҳои ҳусн ҷарима аз 2 то 4 ҳазор сомонӣ ва ҷазои ҷиноӣ аз 5 то 8 сол муқаррар шуд. ҳамчунин ҷазои иловагӣ барои такрори ҷиноятҳои мазкур аз 8 то 12 сол таъин гардид. парлумони тоҷикистон имрӯз бо ворид кардани тағйирот ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва кодекси ҷиноӣ ҳамчунин ҷазоҳои маъмурӣ ва ҷиноӣ барои ворид кардани маводи дорубории пастсифат ва муҳлаташ гузаштаро шадид кард. ташаккур, қонун қабул шуд. мувофиқи ҳисоботҳои хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон дар давоми 11 моҳи соли ҷорӣ 127 ҳазор килограмм ёне ки 127 тонна маводҳои дорурӣ, молҳои тиббӣ, маводҳои ороишӣ генӣ ва ғизои кӯдакони муллати истифодашон гузошта без сертификати мувофиқат ва бе талаботҳои ҷавобгӯ набуда аз муомилот гирифта нест-нобуд карда шудааст. ин тағйирот ба кодексҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва ҷиноӣ дар пайи интиқоди шадиди раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон дар моҳи сентябр сурат мегирад. раиси ҷумҳур аз воридшавии дороҳои бесифат ва муҳлаташон гузашта риоят нашудани талаботи беҳдоштӣ дар дандонпизишкиҳову сартарошхонаҳо ва кошонаҳои ҳусн нигаронӣ карда буд. ба дунболи ин интиқод санҷиши дандонпизишкиҳову сартарошхонаҳо ва кошонаҳои ҳусн оғоз шуда теъдоде аз онҳо баста шуд. дар инҷо дида истодем ки маводҳои безараргардонӣ мавҷуд нестанд, тарзи безарар кардани асбобҳо риоят намегардад, гузаштани сар задани бемориҳои сироятӣ ба монанди вируси гепатити намуди Б, С ёки вируси норасоигии маслоати одам аз эҳтимол дур нест. дар ин шароит табибони дандонпизишк мегӯянд шадид кардани ҷазо барои сироят кардан ба маризиҳои сироятӣ албатта вазъи беҳдоштӣ дар дандонпизишкиҳоро беҳтар хоҳад кард ва масъулияти табибонро хоҳад афзуд. ба қавли онҳо вазъи нохуби беҳдоштии дандонпизишкиҳо бештар ба манотиқи кишвар иртибот мегирад. дар дармонгоҳи мо қабули беморон дар назди духтурони дандон стоматологҳо бе санади бемориҳои сироятӣ гепатит Б, С қабул кардан манъ аст. ин дар ҳолест ки дар гузашта мавридҳои сироятшавӣ ба бемориҳои сироятӣ дар махсусан дандонпизишкиҳо сабт шудааст. афроди ҷабрдида мегӯянд собит кардани он ки маҳз дар дандонпизишкӣ ба беморӣ сироят шудан хеле мушкил аст, аз ин рӯ аз даъвои худ даст кашидаанд. дандондард мешам, мерам ба ҳамин стоматология, ба ҳамин асбобҳои ифлосшон ҳатто перчатки ҳам пӯшидагӣ набуданд, ягомчи ҳам истифода набурданд, дандони мана канданд ба ҳамин чишон аппараташон. ман дар ҳамин касали гепатита гузарондам. мақомоти вазорати тандурустӣ мегӯянд соли гузаштаи 2017 ҳамагӣ 4 нафар аз дандонпизишкон шикоят карданд ки онҳоро ба маризии ҳепатит олуда карданд. аммо мақомот мегӯянд тасдиқ ва рад кардани ин шикоятҳо мушкил аст, зеро онҳо хеле ба таъхир муроҷиат карданд ва собит кардани иддаои онҳо хеле мушкил аст. бар асоси омори хадамоти назорати давлатии санитарӣ ва эпидемиологӣ феълан дар тоҷикистон 579 ҳуҷраҳои дандонпизишкӣ, 835 сартарошхона ва 377 кошонаҳои ҳусн расман фаъолият доранд.